Ideal Production. Шон МС 2017 ба дархости бисёр бародарои ғарибе ки ошиқанд, аммо ба ватан наёмада хабари тӯи дӯстдоштааш мерасаш. бесахтар қичоқат кунам бӯи мудмонама шомда тира сипорида бархидо парвоз намози шомда тоза кадаови чашмотат хирсандӣ ки ман мерам ки зур шава тӯи мови қалингит ман мерам ки ба ҷои помбах шава чорни принц атирамолдози ма овозат наброя ба ҷинс 40 минут моха интизор шамара 6 моҳи дига алоча самолёт даим доам те бори дига мулки бегона қадам то қасм кача да пеш да ҷеб 2000 дига мондай корсум мабрад нахона туй ти зани ҳалолима садқаи зулфи сиёҳ чашмои ҷавонима некирас шуд хатобат иҷада тоқа кор нест манам фаҳмидам ки ҷангал берубоҳима кор нест кори срокақи бад неки фикри туй меқапидам охири моҳ зарплата кидат кори нам кофтаниям модари интизори занг да занг зада чӣ бугум о бемори қандай маҷбурум дурӯ бугум алло ман созум саломатим ҷои кору ховам неу чакелин тайёрай беҳуда руснаковам духтари ҳамсоярам ман накимон шуки нарава келини румол зебат хона да интизори маҳай диюм моҳ кор додан зарплата бо патен қимате 12000 мемонам ва продукта навбати маҳай румол зеби интизору моҳи дига хостагори роӣ мекунам модара ойли ки навбати ози кор ништяка продавецам зуре савдо точкам да квартира қатин пацанои намозхони тоҷикан расид моҳи навбати зарплата оча баги кода фалонҷо хостгори рав иншолло миём никода иншолло ба орзуд мераси бачат келин миёра хаёча ҷон ма занг занам бифаҳмонам увора пацано табрик доран худо тааллуқтон гардона зангало ҷон ма пашм занг назау туй дора чӣ гуфтасем бас килер гирен туя отказ килер май пиштию ғарибам телефона да дасташте ё хича мекша ё ма туй намешаване я телефоната гиря дора биниш бона бравена аюса алло хирсанда ҷон мара бахша кашид фаромӯшам ки насиба омада ночам розӣ шид беақл чӣ гуфтасти ман дурӯғ гуфтам ки созам ки тазиқ наша ягане шаву рӯз дар азобам баҳри хирсандӣ ти ҷони ҷавона азоб дамондам бигият кас ки туя беақлӣ нака ти ҷонам илтимос ти мара бахш намеша ти дер кадӣ очам бачая пашда ваъдам кадай ти мефаҳмӣ ман туй дорам ҳафтаи дига илтимос ти ғамам нате баҳри хирсандии модар хандам чашми намам нате телефона занде волда дурӯғ мегарӯси ё зиғлестаю ҳаром мара ором дора ки ман наям туя накунам вайрон да баймону қарӯз чӣ меша исуми кор кадай ма агани личени меша мамаиб када хидма нахаридам либоси ҳалол ба ҳамун либос да тай барфу борону шамол ту бо ором ша мегӯй чихе ором шам ту бугӯ э ҳаром ваъдат кун майли уқа қасами ту кун ором дорам нором бош бародари насибай ма телефони ма қати занг за модарта нарасида кампира саргардон нака рай хонаю кам нест ҳеҷ гап нест холӣ ки дилтаи гирияйта западло нест гап нест брат раҳмадаллоча бромади ё не бигарда брат нахона ман миём ягон соле Ideal Production. Шон МС